додситони минтақаи Кӯлоб алайҳи мудири таваллудхонаи ноҳияи Ҳамадонӣ бо 2 моддаи Кодекси ҷиноии Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ оғоз кардааст. Муҳаммадалӣ Маниёзов дар амалиёти исқоти ҳамли духтари 16-солаe айбдор мешавад, ки дар пай сохтакории ҳуҷҷатҳоро низ доштааст. дар гузашта низ мудири ин таваллудхона барои қонуншиканиҳояш бо 2 моддаи Кодекси ҷиноии Тоҷикистон муҷозот шуда будааст. як манбаъ аз мақомоти интизомии минтақаи Кӯлоб, ки аз ҷараёни тафтишот огоҳ аст, панҷшанбеи 8 март дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, ки Муҳаммадалӣ Маниёзов мудири шуъбаи таваллудхонаи ноҳияи Ҳамадонӣ соли 2016 духтареро, ки соли таваллудаш 2000 буда, дар батнаш тифли 7 моҳа доштааст, исқоти ҳамл кардааст. тафтишот мегӯяд, ин амалиётро мудир бо номи янгаи худ сабт карда, инчунин ба сохтахориҳои ҳуҷҷатҳо ҳам даст задааст. Маҳмадалӣ Маниёзов бо моддаи 123 қисми 2, яъне исқоти ҳамл аз ҷониби шахсе, ки таҳсилоти олии тиббии риштаи дахлдор надорад ё шахсе қаблан барои исқоти ғайриқонунии ҳамл судшуда содир шуда бошад, ва 340 қисми 1, яъне сохтакории шиноснома, шаҳодатнома ё дигар ҳуҷҷатҳои расмии ҳуқуқдиҳанда гумонбар дониста мешавад. аз рӯи ҳар яки ин моддаҳои Кодекси ҷиноӣ муҷозот дар ҷаримабандӣ ва ё маҳрумият аз озодӣ ба муҳлати то 2 солро пешбинӣ мекунад. аммо ин ҳамаро Муҳаммадалӣ Маниёзов мудири шуъбаи таваллудхонаи ноҳияи Ҳамадонӣ рад кард ва дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, ки дар ин кор як иштибоҳ роҳ ёфтааст. вай гуфт, ки ин хато рӯзҳои наздик ҳалли худро меёбад. ҷаноби Маниёзов ҳодисаро як тӯҳмат ва натиҷаи ҷанҷоли оилавии модари ноболиғ номид, вале аз шаҳри ҷузъиёт худдорӣ кард. аз ҷумла ӯ гуфт, ки бовар дорад тафтишот мӯйро аз хамир ҷудо карда, ҳақиқати ҳолро фош хоҳад кард. вай гуфт: ҳисоби ҷанҷол хестага ягон кори чӣ нест, ҳамаш тинҷаст. тафтишот тамом қариб ки тамом шудааст. аммо як манбаи дигар аз мақомоти минтақаи Кӯлоб гуфт, ки тафтиши парвандаи Муҳаммадалӣ Маниёзов мудири шуъбаи таваллудхонаи ноҳияи Ҳамадонӣ охири моҳи феврал оғоз шуда, дақиқ нест, ки кай ҷанбаст мегардад. дар Тоҷикистон доштани равобити маҳрамонаи пеш аз арӯсӣ барои духтарон айб дониста мешавад ва дар ҳолатҳое, ки ноболиғон бо чунин кор мераванд, талош мешавад ин ҳодиса ба хотири пешгирӣ аз шармсории духтар пинҳон монад, чун барои барпо кардани оила барои як духтари суннатӣ дар Тоҷикистон мавзӯи бокирагӣ хеле муҳим мешавад. мақомот мегӯяд, ки бори аввал нест нисбати Муҳаммадалӣ Маниёзов мудири таваллудхонаи ноҳияи Ҳамадонӣ парванда боз мекунанд. соли 2005 додгоҳи ноҳияи Ҳамадонӣ Муҳаммадалӣ Маниёзовро бо 2 модда 324 қисми 1 ва 123 қисми 1 гунаҳкор дониста, ӯро ба муҳлати 2 солу 6 моҳ аз иҷрои вазифаҳои давлатӣ маҳрум кардааст.